дӯстони азиз, бо дастгирии бародарони шаҳри Новосибирск барои бародари дарун як дарсохуни идона кардем ва продукти лозимаро гирифтем, барои 80 нафар равон кардем. Иншоалло хайри бародарои шаҳри Новосибирскро Алло ба даргоҳаш қабул кунад ва ман умедворам ки дигар шаҳрҳо низ барои бародаро, барои беморро иншоалло ба дидорашон мераванд. дар рӯзҳои ид хатяби мо рафта ҳамин бародарои хабар гирем. Иншоалло Алло хайри ҳар яки моро ба даргоҳаш қабул кунад. иди қурбон омаду дар Макка ҳаҷи акбар аст. дӯстонро табрик намудан суннати пайғамбар аст. аввал ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гироми қадр. бо шумо ҳастам ҳусейн Нуриддинов аз канали фикри шумо. дӯстони азиз, подписчикони гироми қадр, ҳамватанони азиз, шуморо бо ин рӯзи саиди ҷумъа, бо рӯзи иди қурбон, иди бузург табрику таҳният гуфта ба шумо умри дароз, ризқи фароз, хонаободӣ дар корҳоятон муваффақиятро орзумандам. худо кунад ки ҳамеша сарбаланд бошед, ҳамеша дар корҳоятон барор бошад, баракат бошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳамин шумо шоҳид ҳастед, мо фақат иншоалло ҳаракат мекунем ки каме ҳам бошад саҳми худро барои ҳамватанон гузошта бошем. бо дастгирии бародарои шаҳри Новосибирск мо каме ҳам бошад барои бародарои дарун як хӯрока ва чизҳои идона барои ид равон кардем. суратҳои дида омадед, бо аз оқиби навор мешавад. суратҳои ҳамун чӣ харид карда роӣ кардем ва миннатдории худамро барои бародарои шаҳри Новосибирск мерасонам. ва дӯстони азиз, як хоҳарро дар шаҳри Санкт Петербург мо иброз кардагӣ буданд, мақсад мо ба нависагӣ буданд ки мо ба билет лозим ва он касро ба ватан равон кардан лозим буд ва сиёмка накардем дӯстони азиз, барои чӣ ки гуфтам наздиконам мебинанд, хуштоману хештабор заиф ҳастанд бо 2 фарзандашон. дар блогерое ки дар шаҳри Санкт Петербург, мақсад блогерои майда, хоҳаро ва бародаро якҷо шуда пул ҷамъ карда хоҳарро мана дар ҳамин вақти ид ба ватан равон карданд. миннатдории худро ба онҳо мерасонам ва дар поёни ҳамин комментария ҳамун сайти хоҳарамон мешавад, сайти Золотии руки даромада дастгирӣ кунед. бо дастгирии ҳамин хоҳарамон ва ҳамин мақсад хоҳарро равон кардем ва сиёмка ростӣ накардем ки худи хоҳар мақсад рад карданд. мо ғайр аз навор чизе ки мақсад хайр мекунем, навор мекунем, беғарзи инҳо бод миннат нашавад, мо чиз мекунем. баъзе бародаро менависанд шумо реклама мекунед ё паказуха менависанд ягон чизи дигар. мо ғайр аз мақсад телефон, ғайр аз канал махфӣ мақсад ёрдам мекунем, хайр мекунем, ҳамроҳи бародаро нишон намедиҳем ҳамаша мақсад. хаб бародарони азиз, гапро дароз намекунем. боқӣ дар амони Алло бошед. як бор дигар иди қурбон муборак. дастгириро фаромӯш накунед. бо шумо будам Ҳусейн Нуриддинов аз канали фикри шумо. дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед, дуогӯи мо бошед, дуогӯи ватан модар бошед. боқӣ дар амони Алло бошед.